коронавирус дар Тоҷикистон шумори сироятёфтагон кам мешавад. Беш аз 1400 нафар аз ин беморӣ шифо ёфтанд. Шумори умумии сироятёфтагон аз COVID-19 дар Тоҷикистон то шоми рӯзи 26 май ба 3266 нафар расид. Давоми як шабонарӯз 166 ҳолати нави сироятёбӣ ба қайд гирифта шуд, ки нисбат ба рӯзҳои пешин камтар аст. Давоми шабонарӯзи гузашта як ҳодисаи фавти бемор аз коронавирус сабт шуда теъдоди умумии фавтидагон аз оғози эълони эпидемия 47 нафарро ташкил медиҳад. Таври Вазорати Тандурустии Ҷумҳурӣ хабар медиҳад, то 26 май дар мамлакат 2588 нафар зери назорати табибон қарор дошта, дар як шабонарӯзи охир 436 нафар пас аз шифо ёфтан ба хонаҳоишон рухсат дода шуданд. Теъдоди умумии шифоёфтагон то ба имрӯз 1417 нафарро ташкил медиҳанд. Гуфта мешавад, имрӯзҳо дар 85 беморхонаи ҷумҳурӣ зиёда аз 7500 табиб ва 25000 корманди миёнаи тиб сафарбар шуда ба табобати беморон машғуланд.